дар маҷмаи савдои меҳргони шаҳри душанбе шукӯҳу шаҳомати идона танинандоз буд. ин чорабинӣ ба муносибати таҷлили иди каду, харбуза ва тарбуз сурат гирифт. ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур муаррифӣ намудани дастранҷи деҳқонон, эҳьё кардани анъанаҳо ва табодули таҷриба миёни кишоварзон мебошад. мавриди зикр аст ки таҷлили иди харбуза, тарбуз ва каду дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар ҷашну маросим ҳар сол баргузор мегардад. хоҷагиҳое ки имрӯз дар ин ҷо иштирок доранд аз вилояти суғду хатлон ва ноҳияи тобуи ҷумҳурии хоҷагиҳои пешқадам ҷалб карда шуда ва деҳқонони асил ҷалб карда шуда ки намоиши истеҳсолии худро аз ҷумла навъҳои нави каду, тарбузу харбузаи худро ба намоиш ва ба фурӯш бароварда истодаанд. обу ҳавои Тоҷикистон барои кишту парвариши полезӣ мусоид буда, хоки ҳосилхези он имкон медиҳад ки дилхоҳ маҳсулот нашъунамои хуб ёбад ва ҳосили фаровон диҳад. рӯзҳои офтобӣ ва обу ҳавои мусоид барои парвариши каду, тарбуз ва харбуза нақши асосӣ дошта, чунин шароити мусоид дар ҷумҳурии Тоҷикистон муҳайё аст. ин имкони фарох шароит фароҳам меорад ки серҳосилии полезӣ таъмин ва самараи иқтисодӣ дучанд карда шавад. даромаднокии баланд ва серхаридору камхароҷот будани кишту парвариши полезӣ ба он сабаб шудааст ки дар ноҳияҳои нисбатан гарми ҷумҳурӣ майдони кишти он зиёд гардад. соли ҷорӣ кишоварзони ҷумҳурӣ дар майдони 19449 гектар кишти полезиро ба роҳ монда, то санаи 7 августи соли ҷорӣ майдони 13685 гектари он ҷамъоварӣ гардидааст. деҳқон маҳсулоти озодона ба фурӯш бароварда истодааст. новобаста аз дурии роҳ мо тавонистем ки аз ноҳияи матчо дастовозҳои соҳаи кишоварзӣ аз он ҷумла полезиҳоро тарбузу харбуза ба шаҳр Душанбе ворид кунем. и албатта имрӯза ҷашне ки дар пойтахти мамлакат баргузор гардида истодааст, ин моро водор мекунад ки аз ҳама рӯза бештар меҳнату заҳмат кунем барои ба даст овардани натиҷаҳои баланд ва таъмини бозорҳои дохилии мамлакат ба маҳсулотҳои тару тозӣ, ҳам полезӣ, ҳам сабзавот ва дар як вақт ба содирот баровардани ҳамин маҳсулотҳо мебошад. имсол нисбати солҳои пешӣ ҳосил бениҳоят фаровон шуд. фақат то имрӯз наздик 53 000 тонна мо маҳсулоти полезӣ аз он ҷумла тарбуза истеҳсол кардем, ба бозорҳои шаҳр ноҳияҳои мамлакат ба фурӯш баровардем ва имрӯз ҷамъоварии полезӣ идома дорад. дар мавсими ҷамъоварии ҳосил фаро расидани иди полезӣ басо рамзист. ба ҳукми анъана даромадани таҷлили санаи мазкур далели он аст ки арзишҳои гузашта эҳьё мегарданду аз кори хоҷагидорон бо хушҳолӣ натиҷагирӣ карда мешавад. деҳқонони ҷумҳурии Тоҷикистон сол ба сол барои рушд ёфтани соҳаи полезӣ, аз он ҷумла парвариши харбуза, тарбуз ва каду хеле корҳои хубе ба анҷом расонида истодаанд. ва дар ин ҳолат гуфтанӣ ҳастам ки нисбат ба солҳои гузашта, солҳои пешин, парвариши зироатҳои полезӣ хуб ба чашм мерасад. ва чуноне ки мебинем имрӯзҳо дар қариб ки дар тамоми бозорҳои ҷумҳурӣ беҳад зиёд ҳамин маҳсулоти зироатҳои полезӣ ҳаст ва нисбат ба солҳои пешин хеле нархи хубе ҳаст, яъне ки дастрас аст барои мардум. ва дар ин ҷо бояд бигӯем ки дар шароити ҷумҳуриямон навъҳои гуногуни хеле зиёди харбуза, каду ва тарбуз парвариш карда мешавад. ва аллакай деҳқонон, он нафароне ки ба парвариши зироатҳои полезӣ, харбузаву тарбузу каду сару кор доранд, бо як маҳорати хуб парвариши онро ба роҳ мондаанд. метавонем гӯем ки мардум аз ин масъалаҳо хеле як
бархурдор шуданд, яъне ки барои парвариш кардан, барои нигоҳубин кардан, барои ба фурӯш баровардан аллакай хеле хуб медонанд. масалан имрӯз дар тоҷикистон зиёда аз 70 навъи харбуза кишт карда мешавад ки ҳар навъи он таъму лаззати нотакрор аз ҳамдигар фарқкунандаанд. айни ҳол баъзе навъҳои харбузаи тоҷикистон ба монанди ҷиликуливу конибодомӣ моли содиротӣ буда берун аз ҳудуди кишвар аммо низ шӯҳрати калон доранд. дар таркиби харбуза элементҳои барои инсон зарурии калий, калсий, натрий, магний, оҳан, фосфор ва витамини С зиёданд. аз ин рӯ харбуза на танҳо маводи хуби ғизоӣ, балки давоӣ ҳам эътироф шудааст. ин нуқтаро бузургони илму адаби мо низ таъкид кардаанд. витамин ва элементҳое ки дар таркиби харбуза мавҷуданд: витаминҳои С1, С2, B6 ва ПП, инчунин элементҳои калий, калсий, натрий, магний, оҳан, фосфор ва сулфур мавҷуд мебошад. аз асрҳои 12 то асрҳои 15 ва 16 ва 17 аз худи ҳамин сарзамини имрӯзаи аз Тоҷикистон ба воситаи ғилофакҳои мисин дар шудурҳо бо роҳи абрешим заминҷа харбузаро мебурданд. ин далолат аз он медиҳад ки яъне ки таъму маззае ки дар худи ҷумҳурии мо мисол парвариш карда мешавад, он чизе ки таъму маззае ки дорад дар дигар ҷумҳуриҳое ки парвариш карда мешавад нисбатан паст будааст. астраханӣ, қозибоӣ, сиёҳпӯчоқи вахшӣ аз навъҳои маъмули тарбуз аст ки дар шароити Тоҷикистон васеъ кишт гардида ба шароит мутобиқ ва ҳосилнокии баландро доро аст. дар давраи нашъунамои тарбуз ба миқдори кифоягӣ мавҷуд будани фаровонии гармӣ, равшанӣ ва дигар омилҳо барои бештар истеҳсол шудани қанд дар таркиби тарбуз мусоидат мекунад ки истеъмоли он метавонад ба инсон фоидаи бештар расонад. истеҳсоли онҳо самараи иқтисодӣ хуб низ дорад. мо бо харҷи ками истеҳсолӣ ҳаҷми зиёди маҳсулот ба даст меорем. барои захира каду, тарбузу харбуз низ нисбатан захираи онҳо осонтар аст ва дарозмуддаттар мо метавонем захира кунем ва таъмини амнияти озуқовории аҳолии кишварро ҷиҳати полизиҳо амалӣ созем. одатан каду дар ҳама гуна намуди хокҳо хуб месабзад ва навдаву баргҳои худро дар намуди сабз то оғози сардиҳо нигоҳ медорад. ҳамчунин каду зуд вайроншаванда набуда то ҳосили соли оянда онро нигоҳ доштан мумкин аст. истеъмоли мунтазами каду узвҳои ҳозимаро ба эътидол дароварда мувозинати об ва намакро дар бадан танзим менамояд. афшураи он мулоим ва воситаи хуби пешобронӣ мебошад. таркиби каду аз кислотаҳо, витаминҳо ва микроунсурҳо ба монанди манган, фтор, рӯҳ, сулфур, хлор, йод, мис, калсий ва магний бой мебошад. агар соли 2018 майдони кишти каду 1321 гектарро ташкил дода бошад, ин рақам соли 2019 ба 1947 гектар баробар гардид. майдони кишти он соли 2020 1743 гектарро дар бар гирифтааст. худи кадуро мо метавонем ки то моҳи март то наврӯз мо нигоҳ дорем ва истеъмол кунем. барои ҳамин албатта метавонанд чи воситаи ман ҳамин деҳқононе ҳастанд ки ба фурӯши ман ҳамин тухмиҳо машғул ҳастанд. мисол метавонанд ки ман имрӯз ҳам аз маҳсулот истифода баранд, ҳам барои дастрас намудани тухмиҳои хушсифати маҳаллие ки мисол ба худи ҳамон иқлими ҷумҳурии мо вай аст мутобиқ аст. имрӯз метавонанд ки ман аз деҳқоное ки пуртаҷрибае ки аз тамоми ҷумҳурӣ имрӯз дар инҷа ҷамъ омаданд дастрас кунанду дар оянда мисол барои кишти ояндаи худ истифода баранд. тавре маълумоти оморӣ нишон медиҳад, ҳосилнокии полезӣ дар хоҷагиҳои ҷамоавӣ ва деҳқонии ҷумҳурӣ меафзояд. ҳоло ҳам маҳсулоти полезӣ дар саҳро хуб нашъунамо дошта, ҳосилнокии ҳама намуди он фаровон аст.
майдони кишти полезӣ дар қиёс ба чанд соли пеш зиёд шудааст, зеро ҳосилнокии ин бахш даромаднокии хоҷагидоронро бештар менамояд. Ба таъкиди мутахассисон ва олимони соҳаи кишоварзӣ, парвариши маҳсулоти полезӣ дар муқоиса ба дигар навъи сабзавот нисбатан осон ва камхароҷот аст. شهر نایه‌های ولایت فعالانه اشتراک دارند، از جمله شهر نایه‌هایی که من همگان آگاه هستند، استراوشم، سپیتمن، زفرآباد، باباجان غفورو، شهرهای اسفرک، کنبودان، نایه شهر پنجکن، دوشتیج، جبار رسولوف، باباجان غفورو با دستاوردهای خود همین محصولات خود را پیشنهاد مردم گردانده سازند. امروزها جمع‌آوری حاصل پالایزی ادامه دارد. طبق معلومات‌های فوری که از شهر نایه‌های ولایت دسترس گردید، نزدیک 90,000 تن امروز پالایزی جمع‌آوری کرده شد. طبق آمار به حالت 7 августи соли ҷорӣ ҳосили умумии полезӣ 349,101 тоннаро ташкил додааст ки ҳосилнокӣ аз 1 гектар 255,1 сентинерро ташкил медиҳад. мо аз иқдомҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хеле хурсанд ва фарахбахш ҳастем ки ҷашнҳои қадимаи тоҷикро аз сари нав эҳё карданд. аз ҷумла имрӯз дар пойтахти азизамон иди каду ва иди харбузу тарбуз ба як шукӯҳ шаомати тоза пешвоз гирифта истодаанд. кишоварзони ноҳияи файзобод аз ин иқдоми пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурӣ хеле фараҳманд буда тамоми маҳсулотҳои кишоварзӣ аз ҷумла маҳсулотҳои полезӣ, каду, тарбуз ва харбузро ба сокинони шаҳри Душанбе пешкаш намуданд. мардуме ки иштирок доранд дар ин чорабинӣ ва мардуме ки харидорӣ доранд ва мардуме ки боздид доранд ба як чеҳраи кушода ин ҷашна истиқбол гирифта истоданд. полезиро дар баробари тару тоза истеъмол намудан аз он метавон мураббо, хӯриш ва дигар анвои ғизоӣ омода намуд. дар ин баробар дар таркиби маҳсулоти тару тоза ва ҳам хушки полезӣ витаминҳои барои инсон зарурӣ хеле зиёданд. бо назардошти ин, тарзи омода намудани хӯришу дигар анвои ғизоӣ аз полезӣ аз тарафи кадбонаҳои моҳир дар ин ид ба сокинону меҳмонон ва харидорон муаррифӣ гардид. дар ин ҷо мо метавонем ки бо дигар хоҷагиҳои пешқадами ҷумҳурӣ шиносоӣ гардем, намудҳои навъи маҳсулоти полезиро муаррифӣ намоем. чуно ки шумо дар ин ҷо мебинед навъҳои гуногуни каду, харбуза ва тарбузро мо ба маърази тамошо пешниҳод кардаем ва пешкаши харидорон карда истодаем. хеле таби мардум болида мебошад ба тамоми маҳсулоти хоҷагиҳои деҳқонӣ, хоҷагиҳои ҷамъиятӣ ва хоҷагиҳои ёррасон нигоҳ карда ҳаловат бурда ва харидорӣ карда истодаанд. барои захира намудани маҳсулоти ҳарсолаи хоҷагӣ, маҳсулоти полезӣ, яъне ки тайёр кардани ҳар гуна консерво, тайёр кардани ҳар гуна таомҳои миллӣ аз полезиҳо васиё мушоҳида мешавад ва ин як таҷриба мешавад байни хоҷагиҳои ҷамъиятӣ, ёррасон ва хоҷагиҳои деҳқонӣ. айни замон ҷамъоварии ҳосили полезӣ дар хоҷагиҳои ҷамоавӣ ва деҳқонии ҷумҳурӣ идома дорад. ғановати бозори истеъмолии мамлакат бо чунин маҳсулоти хуштаъм ва аз ҷиҳати экологӣ тоза кори пурсамари кишоварзони ҷумҳуриро нишон медиҳад. фаровониву ғановати полезӣ бенатиҷагирӣ намемонад. ҳосили фаровону навъҳои беҳтарини полезӣ дар охири тобистон ва аввали тирамоҳи ҳар сол дар ҷумҳурӣ ба намоиш фурӯш гузошта мешавад. мо кишоварзони ноҳияи рӯдакӣ дар иди харбуза, каду ва тарбуз дар бозори меҳргони шаҳри азизамон шаҳри Душанбе иштирок дорем. дастовардҳои худро мо пешниҳод кардаем, аз он ҷумла каду, тарбуз, харбуза. баъд маҳсулотое ки шумо шоҳид ҳастед, маҳсулотҳо аз каду тайёр шудагӣ мо пешкаши сокинони шаҳри Душанбе кардем. мо аз якдигар маслиҳат гуфта масъалаи тухмиҳои хуб кати бо якдигар пешниҳод карда ва ё пешниҳод мекунем мо ба тухмиҳо, мо ба онҳо тухмиҳои худро пешниҳод карда ҳамчун ҳам кишгардон мешавад тухмиҳо, ҳам сифати нағзи маҳсулот мегирад.
олимони соҳаи кишоварзӣ ба хотири ба даст овардани боз ҳам ҳосили бештари полезӣ интихоби тухмиҳои хушсифатро зарур мешуморанд. инчунин иқлими парвариши сабзавот низ бояд барои кишту парвариши он мувофиқ бошад. тарбузу харбуза ва каду маҳсулоти гарми дӯст мебошанд. аз ин рӯ дар иқлими ҳар чӣ қадар гарм парвариш ёбанд, ҳамон андоза ширину хуштаъм мешаванд ки бештар истеъмол намудани он аз манфиат холӣ нест. хоку иқлими ҷумҳурии тоҷикистон барои парвариш кардани ҳамаи ҳамин зиратҳои полезӣ хеле мувофиқ аст ва дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ мо метавонем ки зиратҳои полезиро парвариш намоем. вилояти суғд, дар вилояти хатлон, ноҳияҳои тобии марказ низ зиратҳои полезӣ хуб парвариш мешаванд. яъне ки хок, иқлим, об, ҳарорати ҳаво хеле мусоид аст ва ханнокии баланд низ аз ҳарорати мусоид аст ки ҳамин харбуза ё ки тарбуз ханнокиаш хеле хуб мешавад, баланд мешавад, бениҳоят болаззату ширину накати баланд пайдо мекунад. аз ин рӯ гуфта метавонем ки дар оянда ривоҷ ёфтани рушд ёфтани соҳаи полезӣ парварӣ, яъне ки парвариши тарбуз, харбуза ва каду дар шароити тоҷикистон хеле мувофиқ аст. захираи барзиёд метавонад ғановати бозорро дар тамоми фаслҳои сол таъмин намуда гуногунрангии дастурхони аҳолиро комил созад. маҳсулоти полезӣ ҳам метавонад дар ҳолати риояи қоидаҳои нигаҳдорӣ барои давраи тирамоҳу зимистон ва аввали баҳор захира карда шавад. харидорон дар ин рӯз имкон пайдо намуданд ки бо истифода аз фаровониву арзонӣ захираи худро комил созанд. зиёда аз 5 тонн маҳсулотҳои полезӣ ва полезии озуқаворӣ ба маркази пойтахт мо пешниҳод намудем. истеҳсоли асосии тамоми полезиҳо, сабзавотҳои барвақтӣ асосан дар вилояти хатлон истеҳсол менамоянд. дар соли ҷорӣ хоҷагидорони ноҳияи мо 195 гектар кишти полезиҳо гузаронданд ки аз қабили харбуза, ҳандалак ва тарбуз. аз ҳисоби каду бошад 28 гектар кишти каду гузаронданд ки ин сол ҳосили насл ба даст оварда шудааст. натиҷагирӣ аз ранҷи марди деҳқон бо фаро расидани иди полезӣ рост меояд. ҳамчун ид ба ҳукми анъана даромадани таҷлили он далели он аст ки меҳнати хоҷагидорон пайваста қадр карда мешавад. дар ин рӯз аз ҷониби вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтарин хоҷагии харбуза, тарбуз ва кадупарварии мамлакат диплом, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ҳукумати ҷумҳурӣ бо ташаббуси вазорати кишоварзӣ ба мо дипломи дараҷаи 1 ва телевизор иқдом карданд. кадуе ки мо пешниҳод кардем 33,5 кило каду буд. полезикорӣ аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад ки парвариши он харҷи каму даромади зиёд дорад. бо назардошти ҳамин хоҷагидорон марҳила ба марҳила майдони киштро васеъ ва истеҳсоли маҳсулотро афзун мегардонанд.